ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мавҷи нави паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ва фавти одамон дар баъзе кишварҳои ҷаҳон махсус таъкид гардида, ба ҳукумати мамлакат дастур дода шуд, ки ба хотири ҳифзи солимии аҳолӣ раванди гузаронидани ваксина бар зидди ин беморӣ дар Тоҷикистон вусъат дода шавад. дар баробари ин аз сокинони мамлакат даъват ба амал оварда шуд, ки нисбат ба солимии худ ва наздикон бепарво набошанд ва ба фориғболӣ роҳ надиҳанд. Зульфия Раҳимзода гузориш медиҳад. авзои ҷомеаи ҷаҳон нишон дода истодааст, ки сирояти COVID-19 дар соли 2021 чандин маротиба шаклашро тағйир дода, дар аксар давлатҳои хориҷ таъсиррасонии худро шадидтар гардондааст. шакли нави COVID-19, ки имрӯзҳо дар баъзе давлатҳо хуруҷ намудааст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст ва намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазъи эпидемиологии мамлакатро мутаъдил арзёбӣ менамоянд. бино ба иттилои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ягона роҳе ки пеши шиддатнокӣ ва фавт аз сирояти COVID-19 ро мегирад, ин ваксинатсия мебошад. имрӯз дар минтақаи хизматрасонии маркази мо, ки аҳолиаш ҳамагӣ 95 000 аҳолиро ташкил медиҳад, аз онҳо нафароне ки гурӯҳи мақсаднок 61 000 нафароне ки аз синни 18 ва боло ҳастанд, нафароне ки гурӯҳи мақсаднок барои ваксингузаронӣ бояд ки ваксин шаванд. хушбахтона бо ҷалби кормандони муассиса ба ҳолати имрӯза вояи аввали ваксинро 99% мо дар минтақаи хизматрасонӣ иҷро кардагӣ ҳастем. ӯ 1% ки мо иҷро кардагӣ ҳастем, ӯ нафароне ки сабабҳои узрнок доранд, мо ҳаракат мекунем ки яъне ки дар вақти муайян шудан, дар вақти мутаъддил шудан ва саломатӣ ба ваксин фаро гирем. ва дар вояи дуюм бошад ба ҳолати имрӯза дар минтақаи хизматрасонӣ аз шумораи чихеле мо қайд кардем 61 000 аҳолӣ, мо ба ҳолати имрӯза 97% аҳолиро ба вояи дуюм низ ваксин гузарондем. зимни паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи солимии аҳолӣ, вазъи эпидемиологии давлатҳои ҷаҳон ва раванди ваксинагузаронӣ дар мамлакат масъалаи меҳварӣ арзёбӣ гардида, зикр карда шуд, ки дар айни ҳол 60% аҳолӣ эм карда шудааст ва зарур аст, ки раванди эмгузаронӣ боз ҳам вусъат дода шавад, зеро ягона роҳи муассири эмин мондан аз ин беморӣ эмгузаронӣ мебошад. ваксинаҳои зидди COVID-19 дар баробари дигар ваксинаҳо бехатар ҳастанд, чунки онҳо аз озмоиш ва равандҳои назоратӣ дар чанд давра гузаштаанд. имрӯз нафароне ки ваксин гирифтагӣ ҳастанд, новбаста ки кадом намуди ваксинҳо коронавак бошад ё AstraZeneca бошад ё худ Moderna бошад, ҳама нафаро метавонанд ки гирифтори беморӣ шаванд. лекин ин ваксинзанӣ пеш аз ҳама бемориро ба ҳолати сабук мегузаронад. яъне ки бе ягон аломат мумкин вирус дар организм ворид мешавад, аммо бе ягон аломати, бе ягон зуҳурот метавонад ки бемориро пӯшт сар кунад. аммо нафаре ки ваксин гузаронда набошад, бемориро яъне ки мумкин то фавт оварда расонад. ба хотири ҳамин бисёр аз шаҳрвандон хоҳиш кардани ҳастам, ки нафароне ки ваксин накардаанд, ба ҳар як суханое ки ягон далели илмӣ надоранд, ягон исботи илмӣ надоранд, дода нашаванд ва аз машварати кормандони соҳаи тиб истифода баранд ва ба ваксинзанӣ худро фаро гиранд. бо вуҷуди он ки шакли нави COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад, ҳар нафар бояд дар гирифтани ҳатмии ваксина масъулият дошта бошад. Зульфия Раҳимзода, Маҳмад Саид Камол, Фирӯзи Мусо, Ахбор. дар корхонаи воҳиди давлатии фулузоти нодири Тоҷикистон дар шаҳри Бустон вобаста ба иҷрои нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ, роҳбарият ва аҳли кормандони корхона тасмим гирифтанд, ки бо ташкили коргоҳҳои нав иқтидори истеҳсолиро зиёд намоянд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. бо татбиқи нишондодҳои ояндабинонаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва ҳамзамон солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон гардидану муқаррар намудани як қатор имтиёзҳо ба саноатчиён, истеҳсолкунандагон ва андешаи масъулини корхонаҳои саноатии соҳибкорон боиси рушди бесобиқаи соҳаи саноат гардида имкон медиҳад, ки потенсиалҳои мавҷуда пурра истифода карда шаванд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат доир ба пешрафти соҳаи саноат, бунёди корхонаҳои саноатӣ, истифодаи имкониятҳои мавҷудаи соҳа, вориди технологияҳои нав, дастури супоришҳои мушаххас ба саноатчиён дода шуд. ва мо боварӣ дорем, ки ҳамаи саноатчиёни мамлакат ин иқдоми роҳбари давлатро дастгирӣ карда, дар ин азми қавии пешгирифта
доир ба рушди соҳаи саноат ба дастовардҳои зиёд ноил мегардем. як қисме аз коргоҳҳои сесолии корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири тоҷикистони вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурӣ дар шаҳри бӯстони вилояти Суғд давоми чанд соли охир дар доираи иҷрои дастури супоришҳои сарвари давлат бо дигар намудани самти фаъолият вориди таҷҳизоти нав коргоҳҳои нав ташкил намуда давра ба давра иқтидори истеҳсолиро зиёд менамоянд. дар яке аз коргоҳҳои корхона бо вориду истифодаи чанд таҷҳизоти наву баландиқтидори корӣ тариқи таҷҳизоти васлгарӣ барои обёрии заминҳои кишоварзӣ ба хоҷигоҳии об ва корхонаҳои истеҳсолӣ қубурҳои калонҳаҷм истеҳсол карда мешаванд. қубурҳо зери фишор коркунанда то атмосфераи 20 кор мекунанд. қутрашон аз 1000 то 3000 миллиметрро ташкил намуда барои кашидани хати об истифода бурда мешаванд. ҳамзамон дар ин цех зарфҳои зери фишор коркунанда, зарфҳо барои ҳар гуна масолеҳҳои сохтмонӣ, симент, сӯзишворӣ ва дигар намудҳо истеҳсол карда мешавад. ҳамзамон дар ин коргоҳ аз қисмҳои эҳтиётӣ таъмиру ҷобаҷогузории қисмҳои автомобили калони зил аз рангу бор васлнамоӣ ҳамаи корҳои зарури барои хадамоти коммуналӣ ва ҳамчунин таҷҳизонидани дохили нақлиёти махсуси ёрии таъҷилии тиббӣ аз ҷониби мутахассисони ватанӣ анҷом дода мешавад. дар коргоҳҳои корхона ҳамзамон ба корхонаҳои симентбарорӣ, заршӯӣ, коркарди маъдан, хоҷагии об, таъмиру ҷобаҷогузории қисмҳои эҳтиётӣ барои хатҳои технологӣ аз ҷониби муҳандисони ватанӣ анҷом дода мешаванд. дар коргоҳҳои корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири тоҷикистон таъмиру барқарорнамоии иншооти корхона, ободии ҳудуду саҳни корхона оғоз ёфтааст. дар ҳудуди 3 гектар масоҳати калони замин барои воридоту содироти маҳсулоти ширкату корхонаҳо обод карда барои бор кардан ва фаровардани маҳсулот кранҳои борбардор навсозӣ ва ба кор омода карда шудаанд. дар назар аст ки дар соли 2022 боз як коргоҳи нави заргарӣ дар заминаи бинои мавҷудии коргоҳ ташкил карда мешавад. ин аст ки дар ин корхона бо афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсолот маоши кормандон зиёд карда шуда кӯдакистони парасту ки дар тобиати корхона мебошад аз таъмир бароварда дар назар аст ки соли оянда барои таъмини гармии иншоот маркази мустақили гармидиҳӣ ташкил карда шавад. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ барои барномаи ахбор. ҳифзи сиҳатии модару кӯдак яке аз масъалаҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон давоми соли 2019 барои беҳтар гардонидани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак муассисаҳои тандурустии мамлакат бо таҷҳизоту лавозимоти зарурии тиббӣ ва маводи доруворӣ таъмин карда шуданд. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон низ масъалаи ҳифзи саломатӣ ва пешгирии фавти модару кӯдак таъкид карда шуд. гузориши хуршедаи наҷмиддин. беҳдошти солимии аҳолӣ яке аз масъалаҳои муҳимест ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт тадбирҳои зиёдеро роҳандозӣ намудааст. бо истифода аз шароити муосири ташхисиву табобатӣ дар дохили кишвар барои ҳар як нафар имконият пайдо гардид ки бехарҷи зиёдати табобати худро дар муассисаҳои тандурустии мамлакат гузаронида кафили солимии худ бошанд, бо тавсияи духтурон амал намоянд ва аз сироятёбии худ ва наздиконро эмин нигоҳ доранд. дар паёми навбатӣ яке аз нуктаҳои асосие ки аз ҷониби президенти мамлакат ироа гардид ин ҳифзи модару кӯдак ва пешгирии фавти он буд. паёми пешвои миллат ба маҷлиси олӣ карда шуд. яке аз суханҳои асосӣ дар бораи паст кардани фавти модарон ва кӯдакон буд ва раёсати модару кӯдак ҳарсола кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар зинаҳои аввал фавти модарон ва кӯдакон дар сатҳи паст қарор дода шавад. барои ин аз тарафи раёсат ҳуҷҷатҳои ҳуқуқии меъёрӣ пешниҳод карда мешаванд ки барои табобат ва саривақт пешгирии беморӣ дар занҳои ҳомила ва дар кӯдаконе ки дар сину соли бармаҳал ҳаст ҷорӣ кунанд. нишондиҳандаҳои фавти умумӣ 40%, фавти модарон ҳангоми таваллуд 73% ва фавти кӯдакони то 5 сола 85% паст гардид. бояд тазаккур дод ки дар 30 соли истиқлоли давлатӣ дар самти ҳифзи модару кӯдак пешравиҳои зиёд рӯи кор омад. нишондоди соли 21 гирем дар ҷумҳурӣ зиёда аз 235 000 таваллуд шудааст ки ин хеле хуб аст ва раёсат бо зерсохторо кӯшиш ба харҷ доданд ки дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳур он заноне ки мо агар дар бораи занони қобили таваллуд гӯем зиёда аз 2.5 миллион ҳаст ва занони ҳомиладоре ки дар таҳти назорат буданд аз рӯи омори пешакӣ зиёда аз
20,000 буданд. То 95% онҳо дар 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ аз назорати мутахассисон мегузаранд ва он омилҳое ки барои тифл ё барои модар хатар дорад пешгирӣ карда мешавад. дар ин самт бисёр барномаҳоям қабул карда шудааст. Барномаҳои миллие ки соли 2024 қабул карда шуда ва айни ҳол дар иҷрои он ҳаст. Ин барномаи миллӣ ҳазор рӯзи коммуникатсионӣ ё мо мегӯем ки ҳазор рӯзи тиллоӣ, ин аз рӯзи аввали ҳомиладорӣ ва то сину соли 2 сола аст. барои ташхиси модару кӯдак дар марказҳои тиббии мамлакат тамоми таҷҳизотҳои муосири тиббӣ таъмин гардиданд ки ин имкон дод он оризаҳое ки пеш аз таваллуд ва баъди он пайдо мешавад сари вақт пурра табобат гарданд. хуршедаи наҷмиддин, меҳрӯзи ҷумъа, убайдуллои саидвалӣ, ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. бинандагони гиромӣ, кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар баробари ҷамъоварии маҳсулоти гуногун ҳамзамон майдонҳои холигаштаро барои кишти навбатӣ омода менамоянд. Инчунин бо тавсияу маслиҳати олимон, мутахассисони соҳа обмонии захиравиро дар боғу токзор ва заминҳои кишт ба роҳ мондаанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сокинон бо истифодаи самараноки заминҳои корами обӣ ҳамасола дар кишти асосӣ ва кишти такрории зироатҳо ҳосили фаровони маҳсулотро ба даст оварда ҳиссаи арзандаи худро дар фаровонии бозори истеъмолӣ мегузоранд. ба гуфтаи масъулин, дастгириҳои давлатӣ тавассути татбиқи барномаҳои гуногуни соҳавӣ ки баҳри рушди кишоварзӣ равона гардидааст, соласол ҳавасмандиву масъулияти барзгаронро боз ҳам зиёд менамояд. тибқи иттилои масъулини кумитаи давлатии замин дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, сокинон сол то сол бо фароҳам гардидани шароитҳои мусоид заминҳои аз гардиши кишоварзӣ дурмондаро коркард карда бо оби полезӣ таъмин менамоянд ва аз он ба таври васеъ баҳрабардорӣ менамоянд. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо фармони президенти ҷумҳурии соли 95-97 ки ба имзо расида буд оиди тақсимоти заминҳои хоҷагӣ иловагӣ ва росони шахсӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 1561 гектар ҷудо шудааст ва онҳо аз тарафи шаҳрвандон самараноку оқилона истифода бурда мешаванд. мо ҳамавақт кӯшиш намуда истода бо ҳамон шаҳрвандон вохӯрӣ мекунем. бояд ки шаҳрвандон дар ин қидаи замин фақат маҳсулотҳои хӯрока киш кунанд ва ин иқдом амалӣ шуда истодааст ва дастгирӣ меёбад. имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳия бархе аз хоҷагидорон ва сокинон аз заминҳои назди ҳавлигӣ ба ҷамъоварии якчанд номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ машғул буда, ҳамзамон майдонҳои киштшавандаро барои марҳилаи навбатӣ омода менамоянд. дар ин баробар кишоварзон дар ҳамбастагӣ бо мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия ҷиҳати шӯршӯӣ ва обмонии захиравии заминҳои киштшаванда ва боғу токзорро анҷом медиҳанд. ба иттилои масъулин дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, хоҷагидорон тавассути ҷӯю каналҳои худҷорӣ бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. мувофиқи нақшаи тоза намудани шабакаҳои оборӣ ҳамагӣ ба миқдори 37 километр ё ба миқдори 90,000 куб то имрӯза мо ба миқдори 20 километр тоза кардем ки ин 45,000 кубро ташкил медиҳад. мувофиқи нақша 57-60% мешавад. масъалаи заҳбуру заҳкашо бошад 62,000 куб буд, 26 километр буд. то имрӯз мо 24 километр тоза кардем ва 60,000 кубро ташкил медиҳад. масъалаи муҳаррикҳои насосҳои изгоҳои обкаш бошад, аз 39 адад то имрӯза мо 30 ададашро таъмир карда васл кардем. бинобар имсол гарм омадани обу ҳаво ҳозир мо насосҳоро ба кор таъмин кардем. дар бисёри мавзеъҳои мо насосҳои мо кор карда истодааст, ба мардум ододистанд. аз рӯи таҳлилу хулосаи олимону мутахассисон дар ин мавсим обмонии захиравӣ ва дар рӯзҳои сард яхобмонии заминҳои кора манфиатовар буда, баробари баланд гардидани сатҳи ҳосилнокии хок, ҳамзамон ҳар гуна ҳашароти зараррасон ва тухму решаи алафҳои бегонаро нобуд менамояд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломату хонаобод бошед.